ҳамин корам мерид ҷои кор мерафти қати и гап мезад ассалому алайкум ма тағои савикам ҳамин савик дами ресторан қати киё гап мезана қати киё ҷурагарӣ мекуна кира занг мезана охин эмина нигоҳ ҳамин корай ҳамин корай ёдат кадам бачо як рақси ҳиндигӣ мехоҳем эфир чақа шид тамом намеша эфир 10 минута мондааст ям кас дабайт кунда эфирам чӣ мегӯ ям кас дабайт кунда 10 минута мондааст кира дабайт кунда бачо нигоҳ кунед ма шуморо финти ба ҷои инстаграм мегӯм кадоме ки самолётака меҷиқинем таги нохунем таги чия бибинед корчара таги корчара самолёта меҷиқиш списка одамро да ҳама одамо мепарто ҳофизо блогеро фарқ чист мепартой кадоме ки бисёр эфири мара парто ҳамура спискада боло мера ҳамура боло меёрам эфирда хуб саломатӣ кӯҳои баланд барои кӯҳои баланд бисёр бад нӯшидам если что и просто сока шумо хиёл накунед ягон спиртной менӯшем астағфирулло бигӯед мо дӯстдорони биҳиштем ҳаматон медонед мо биҳиштпарастем мо да мумкин нест да мо иҷоза нест хӯрдани спиртной мо да фақат нӯшиданаш иҷозата барое ки мо менӯшем оба мо намехӯрем оба мо менӯшем ба ин хотир мо да нӯшидан иҷозата хӯрданаш не эй капки дари лави кунат мазамета ҷон мазамета ҳақ савик тамошо кади ютуб қати шайха не ба худо тамошош накардам нигоҳ кунед оз ман шуморо бо як ҳақиқат дига мегӯм нигоҳ кунед ҷонон духтари зурай мада бисёр барномаош маъқуле барое ки худаш придумад мекуна ё ки ягонҷо медиздаш но главни худаш мекунашон мара бад меояд ҳаме ки ҷонон ҳамаи видеош хеле нест вақте ки як кас хайп боша ҷонон сразу думи ҳамура мегирад то есть ай хайп як кас дига хайпӣ мекунед сайт мекушонед блоготона пеш мебаред ай хайп як кас дига то есть худтон ҳеҷ кор намекунед ки хайп да бидроем мефаҳмед яъне худтон ҳеҷ кор намекунед ҳамин ҷононам хеле ҳамун суратое ки дар сайто биромадан маву директи маву шайх ҳеҷ кас маъно надошт тамошошам намекард то вақте ки барон дасторисош намоду ҷононаш барномааш накарда хичон хестан пух кардан барои хичон барнома сохтан главный ҷонон барнома сохт ба хича сум кор мекуна барои просмотрои шумо рекламаш шейхаш хайп гирифт хотя бы як кас дига подписатсияш мекуна дар сайти пусидаги мезум дар сайт шейх дукуна будааст дар москва дига ваъда метаву дар иҷа дига ваъда шер мегӯме шейха бигӯ ки савик хафа шид айта шейха бигӯ савик айта хафа шид ту дар москва чиш ваъда додӣ бигӯ аҳози чӣ кардаси бигӯ яъне шейх хича сафеду покизаву шейх гирифтастааст ки масалан шумо хиёл накунед одами бада шумо хиёл кунед одами хубай шейх шумо хиёл кунед ки шейх мошаллоҳ намозхони панҷвақтаву мусалмоне вақте ки дар карташ вақте сбор мекунад ки бачо дар картам сум партоин мерам ба очотона як пар калоши мехарам и маънош ҳамие ки шейх шайтони беҳтарини мекунад итоёт гирем дар дунё ҳеҷ кас ози дар руд бепул туф намекунанд сум метӣ ки дар руд туф кунанд бовар мекунӣ сум метӣ дар руд туф мекунанд баъд ҳамин хотир ози шейх ату мара бад кард қати ҷонону пононаш ки ма бадшам ва ё покизаву ай даруни об сухой биброям но шумо бинед ки савики шумо ҳамавақт ростгӯ ба чиай хуб биё саломати шейхи пусидагиву барани нимчагил питсамон тайёр шид ипараш ананас дора упараш сосиска дора болош гӯшт дора помидор дора худоро шукр хуб намехӯрем аз бема телефона заряд бизанем ира барум дар печка бимонам 15 минут 10 минут меша ана баъд кайф кунем чӣ менависам мега дар бораи абдурозиқ чӣ мегӯем оли абдурозиқа ку нигоҳ кун ҳамун баран агар абдурозиқа ба номи худо дар таги кунаш ба шата назана сирш накуна ку номи ма савик не нигоҳ кунед абдурозиқ дига сак тамошош намекуна сарма дар мегира ман даже намедонам чиш бигӯм ҳамуро ман меринам гӯҳи ма қади ҳамуда баланда
ами Абдурози нигоҳ кун баранд чақадр кумлесакӣ мекардаш. ҳозир нигоҳ кун баранд дар керш задагӣ амо Абдурозиқа ҳозир ай пишти отаву ошои шуморо хабаргирӣ дай. ҳозир ҳисор мерава хабаргирӣ чӣ мерава чӣ гуфт киҷо гуфт гарадок гуфт як шаҳрак гуфт уҷа гуфт мерам иҷа мерам оди очот нахабаргирӣ сиза шоти шумо сум коркаста карташ оди дига ай пишти Абдурози сум корка нашидестааст агар не ҳофизи падарнавад ҳофизӣ мекунад ҳамин шабнам истураю кайта сторисош мемона ки салом алейкум бачо вот картай май ма да картам сум партоид ман мерам очотуна хабар мегирам якта туалетни бумаги пусидагӣ арзонтарин мехарамшонам 1 кило картошкашо мехарам тухмои ҳам дар арзоно мехарам пачкаи мебарам ба очот наметам лекин суми ҳар як хабаргирӣ ман меистад там $50,000 با وجود یک پچکه تخمه یک توالت بومگه توش نمیبره میرسون شتا بگیشنم تاش نموناد چی بخورد